даъват кардан барои ҳар як мусалмон фарз аст. маънои калимаи арабии даъва чист? калимаи даъва маънои даъват кардан, хабар додан ва хондан ба роҳиро дорад. дар истилоҳи исломӣ ин калима маънои даъват кардани ғайри мусалмонон ба исломро дорад. ман суханони худро бо ояте аз Қуръон оғоз мекунам. аллоҳ таъло дар сураи Наҳл ояти 125 мефармояд: удъу ила сабили роббика билҳикмати валмавъизати лҳасана ваҷадилҳум биллати ҳия аҳсан. ба роҳи парвардигорат бо ҳикмат ва бо мавъизаи нек даъват кун ва бо онҳо ба беҳтарин тарз баҳсу гуфтугӯ намо. дар ин ҷо Аллоҳ ба мусалмонон хитоб мекунад ки дар роҳи парвардигорашон бо ҳикмат ва бо сухани нек даъват кунанд. аллоҳ таъло инчунин дар Қуръони Карим мефармояд. дар сураи Оли Имрон ояти 110: кунтум хайра умматин ухриҷат линнас. шумо беҳтарин уммате ҳастед ки барои мардум бароварда шудаед. аллоҳ барои мо ифтихори бузург додааст. ӯ моро беҳтарин уммат номидааст, беҳтарин инсонҳо барои тамоми мардум. аллоҳ моро бо ин ҷумлаҳо шараф ва иззат дод. аммо он ҷое ки шараф ва иззат ҳаст, он ҷо ҳатман масъулият ҳам ҳаст. барои мисол, дар мактаб шарафи мудир аз муаллими оддӣ бештар аст ва муаллим бошад, аз корманди оддӣ шараф ва иззаташ баландтар аст. ҳамин тавр дар мактаб масъулияти мудир аз муаллим бештар аст ва масъулияти муаллим аз коргари оддӣ бештар аст. пас мебинем ки бемасъулият шараф ва иззат вуҷуд надорад. дар ҳамон сурае ки гуфтем, Аллоҳ моро беҳтарин уммат номидааст. пас савол ин аст: оё мо ягон масъулият надорем? ҷавоб дар давоми ҳамон оят аст. Аллоҳ мефармояд: таъмуруна билмаъруф ва танҳавна анил мункар ва туъминуна биллаҳ. шумо ба некӣ амр мекунед, аз бадӣ боз медоред ва ба Аллоҳ имон доред. яъне Аллоҳ моро беҳтарин уммат номидааст, зеро мо мусалмонон ба некӣ амр мекунем, аз бадӣ боз медорем ва ба Аллоҳ имон дорем. агар мо ба некӣ амр накунем ва аз бадӣ боз надорем, пас мо дигар сазовор нестем ки уммати беҳтарин номида шавем. даъват кардан яъне паёми исломро ба касоне ки мусалмон нестанд расонидан. ин фарз аст. аллоҳ таъло дар сураи Аср мефармояд: вал аср, қасам ба замон, иннал инсана лафи хуср, ҳамон о инсон дар зиён аст. илла аллазина аману ва амилу солиҳат ва тавасав билҳаққи ва тавасав биссабр. магар онҳое ки имон оварданд, амали солеҳ карданд, якдигарро ба ҳақ даъват карданд ва якдигарро ба сабр даъват карданд. ин сура роҳи наҷотро нишон медиҳад. мувофиқи ин сура, агар инсон бихоҳад ба ҷаннат ворид шавад, ҳадди ақал 4 шарт лозим аст. аввал, имон овардан. дуюм, амалҳои солеҳ кардан. сеюм, даъват кардан ба ҳақ. чорум, сабр ва устувор будан дар ин роҳ. агар яке аз инҳо набошад, инсон дар хатар аст. шояд шумо мусалмони хуб бошед, шояд 5 вақт намоз хонед, шояд дар пешонии шумо асари саҷда бошад, шояд моҳи рамазонро рӯза гиред, закот диҳед, ҳаҷ кунед. аммо агар шумо мувофиқи сураи Аср даъват накунед, пас дар ҳолати оддӣ шумо ба ҷаннат намедароед. албатта агар Аллоҳ бихоҳад мебахшад. ин аз раҳмати ӯст. чуноне ки Аллоҳ таъло дар сураи Нисо ояти 116 мефармояд: инна Аллоҳа ла яғфиру ан юшрака биҳ ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. ҳамон Аллоҳ ширкро намебахшад ва ғайр аз онро барои ҳар касе ки бихоҳад мебахшад. пас агар Аллоҳ шуморо бубахшад ва ба ҷаннат ворид кунад, ин аз фазлу кароми ӯст. аммо дар ҳолати муқаррарӣ, агар инсон даъват накунад, наҷоти ӯ дар хатар аст ва танҳо даъват ҳам кофӣ нест. имон, амали солеҳ, даъват ва сабр, ҳамаи инҳо барои наҷот заруранд. хулоса, даъват кардан вазифаи ҳар як мусалмон аст, хоҳ мард бошад, хоҳ зан.